ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom DJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 17 июни соли 2021 ва пешкаши шумо 16 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Ҳами чӣ хонае ки аз мо хоҳиш кардем, мо ҳавае ёфтему дар имрӯзанавормон пешкаш мекунем. Нархҳо аз 82 000 сомонӣ сар мешаванд. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона ва аз куҷо шуморо дар курай. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ замин, 2 дар хона, қарор аст дар Уртабус. ҳуҷҷатош 100% мебошад. нархаш бошад 82 000 сомонӣ. савдоам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, яхонага квартира бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 6 ошона иборат аст. назди роҳ мебошад. ремонти миёна дорад. лифт дорад. свет, об ҳамавақта ҳаста. дар наздикиш бозори Султони Кабир. худаш бошад қарор аст дар диагностика. нархи хона 190 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар Панҷакент. сехонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои советӣ ҷойгир аст. ремонти нав дорад ва қарор аст дар Рӯдакӣ 48/2, квартираи 30. нархаш бошад 190 000 сомонӣ. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. яхонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ. чихе ки аввалам қайд кардагӣ будум, агар хона дар навастройка бошад, беремонт бошад ва масоҳаташ аз 40 квадрат зиёд бошад, ин хона ба ҳазур мешавад, ба духонага табдил тиен. дар 4-ум ошона ҷойгир аст. бинои навастройка мебошад. дар декабри соли 2021 месупоранша. худи бино аз 10 ошона иборат аст ва қарор аст дар 34-ум микрорайон. нархаш бошад 180 000 сомонӣ. аз 9 километри шаҳри Душанбе хона хоҳиш кардан. марҳамат, яхонага квартира бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои навастройка. квадратураш калон, квадратураш хуб. нархаш бошад 225 000 сомонӣ мебошад ва кадоме ки надонад 9 километр дар куҷояй, ҳами баъди Садбарг тарафи аэропорт рафтан, дами рафтан мегирӣ, баъд тарафҳои 9 километр сар мешавад. ин территория хуб мебошад, лекин мутаассифона отоплени надоранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. як этажа ҳавлӣ, 3 дар хона, 3 сотиқ замин. ремонт дорад. дар ҳолати хуб қарор дорад. бо тамоми шароит муҳайё мебошад ва иваз ҳам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. нархаш бошад 150 000 сомонӣ мебошад. савдоам дорад ва қарор аст дар кӯчаи Наврӯз 1/2. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар дар Ламанос. дар 5-ум ошона ҷойгир аст. худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. об, свет 100%. дар наздикиш 2 садик, 1 мактаб, донишгоҳ. агар ягон хонаи заминӣ дар Қирған, яъне шаҳри Бухтар ё Леваканда бошад, алишам мешавад. нархи хона бошад 215 000 сомонӣ. ремонти нормални дорад. сехонагая, соҳибаш духонагара сехонага кардагиянд, кухнира балкон баровардагиянд. 56 метри квадратӣ мебошад
рақамҳои соҳибуш дар рӯи экрана. Аз номи канали Dom.tj гап занед, савдои хуб мешавад. аз шаҳри Бохтар бисёртар хоҳиш карданд. Марҳамат, боз якта дига хона, сехонага квартира бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона бо ремонтай ва доми кирпичинда 4 этажа домда ҷойгир аст. ремонти миёна, балкон 5 метра, подвал ва агарод дорад. дар ҷои беҳтарин ҷойгир аст. 14 микрорайон. нархаш бошад 253 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. падъабой ремонт кардагиай ва туалету ванашам ремонт кардагиай. нархаш бошад 205 000 сомонӣ, аҳлишам мешавад. метавонем ба ҳазор вариантотона пешниҳод кунед ва савдоам мешавад. ҷойгир аст дар Гипразем, шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, духонага квартира бо масоҳати 54 метри квадратӣ дар шашум ошёнаи бинои новостройка. хона бе ремонтай коробка, дом худаш 8 ошёнага мешавад. айни ҳол сохтмонаш рафтестай, 4 этажаш хестестай. нархаш бошад 150 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Роғун, духонага квартира бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 9 ошёна иборат аст. назди дирексияда қарор аст, рости гап намедонам куҷояй. ва нархаш бошад 136 000 сомонӣ мешавад, савдоам мешавад ва алиш мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Айб-Профсоюз хоҳиш карданд. марҳамат, духонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 4-ум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. бо ремонтай қарор аст дар Профсоюз, назди суди Сино. об, свет ҳама муҳайёҳай. пешакӣ соҳибуш мегӯяд ки дурун ба дурунай хонаҳош. барои илтимос харидори конкретни занг занад, арзон ҳам мешавад. нархаш бошад 265 000 сомонӣ ва кадоме ки надонад Профсоюз дар куҷояй, ҳами баъди автовокзал, автовокзал ба тарафи цирк рафтаанда, баъди автовокзал тарафи Профсоюз мешавад. хона Айҷиликул хоҳиш кардан, ҳозира номуш Дӯстӣ мебошад. марҳамат, 1 этажа ҳавлӣ дар 16 сотиқ замин ҷойгир аст. 3 дар хона дорад, калидор, кухнӣ, баня, ҳавзи 16 тона дорад. як хона қати калидорош, кухнӣ, баня ремонт кардагиай. 2 дар хонаи дигааш бошад, ремонт накардагиай. нархаш 150 000 сомонӣ, савдоам мешавад ва алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар 46-ум микрорайон, лаби Душанбинкада, ҷои беҳтаринай. дар 9-ум ошёна бо масоҳати 51 метри квадратӣ, новостройка, бе ремонтай. як хонага мебошад, лекин инаш мо ба ҳазур метавонем ба 2 хонага табдил тиен. бо хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе алиш мешавад ва фурӯхтаам мешавад бо нархи $20,000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем ва яъни Гарадок, кӯчаи Навбаҳор.
дар доми 7 этажа дар шашум ошунаш ҷойгир аст. Аз заправкаи фарос 300 метр дур мебошад ва 64 метри квадрат 2 ё ки 3 хонага карда мешавад ба ҳазур. $28,000 нархш. Сомонӣ ва рубл как всегда дар рӯи экранай ва агар аз номи канали Dom TJ гап занед, савдои хуб мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, ҷамоати Чортепа. хонаи 2 ошонага мебошад. 4 дар хона дорад, бо ҳама шароиташ таъмин мебошад. Обу барқаш доимӣ, боғ дорад, ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳандаро ҳам дорад. зиёда аз 10 сотиқ замин мебошад. нархаш бошад $50,000 ва подписчики худ монад. аз номи канали Dom TJ гап занед, иншоалло савдои хуб мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардед. агар ягон савол бошад, ҳатман дар комментария нависед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. то боздид, барори кор шумода.